дуруд ба шумо ҳаводорон ва тамошобинони шабакаи Баҳористон. барномаи ифтихор аст манзури шумо ва кӯшиш мекунем дар ҳар барнома мо як наврасеро даъват намоем ки воқеан ҳам дар олимпиадаҳои сатҳи гуногун ширкат намуда парчамбардори ватани азизамон аст. масрур раҳимов 4 апрели соли 2004 дар шаҳри хуҷанд ба дунё омадааст. ӯ аз хурдӣ ба илмҳои дақиқ таваҷҷӯҳи зиёд дошт. қаҳрамони мо то синфи 4 дар литсеи рақами 55 таълим гирифта, ҳоло дар литсеи президентӣ барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Душанбе таҳсил дорад. ташаккури зиёд ки манро даъват кардед. ташаккури зиёд. акнун мехоҳем дар мавриди иштироки шумо дар олимпиадаҳо ҳарф бизанем. хуб, соли 2017 шумо дар олимпиадаи шаҳри Душанбе аз фани математика ширкат намудед ки дар он аз 4 ноҳияи шаҳри Душанбе албатта ширкат доштанд ва мегуфтед ки дар он ҷо шумо сазовори ҷои чандум гаштед ва чӣ гуна ба ин олимпиада шумо роҳ ёфтед? ман дар он олимпиада аз фани математика иштирок карда ҷои сеюмро гирифтам. яъне шумо сазовори ҷои сеюм гаштед? бале. чанд нафар иштирокчӣ буданд дар он ҷо? зиёда аз 20 нафар аз 4 ноҳияи шаҳр. хуб, ҷои якум ва дуюм насиби кӣ гашт? ҷои якуму дуюм ба литсеи 1 ва литсеи 2 шаҳрӣ. соли дуюм шумо маҳз боз дар ҳамин олимпиада ширкат намудед ва мегуфтед ки омодагиҳои шумо дар даври дуюм, яъне дар соли минбаъда чӣ гуна буд? соли 2018 ман дар ин олимпиада иштирок карда сазовори ҷои сеюм гаштам ва ин бо дастгирии махсуси раиси шаҳр ки он ба мо бинои нави маркази рушди истеъдодҳоро пешниҳод кард. аммо дар он ҷо тавонистем ки бо ёрии муаллимонамон тайёрии сахтро бинем. дар олимпиадаи ҷумҳуриявии наврасон ки дар шаҳри ҳисор доир гардид ва шумо аз шаҳри Душанбе дар он ҷо ширкат кардед. хуб, чӣ гуна ки медонем дар он ҷо аз тамоми минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон буданд. хуб, мехостем бифаҳмем ки бо чӣ гуна тайёрӣ шумо ба ин олимпиада роҳ ёфтед ва ҷои чандума гирифтед? дар олимпиадаи ҷумҳуриявии наврасон иштирок карда сазовори ҷои ифтихорӣ гаштам. дар он олимпиада зиёда аз 50 нафар аз фани математика иштирок намуданд ки он на танҳо аз шаҳри Душанбе, балки аз вилоятҳои Суғд, Бадахшон ва Катлон низ иштирок варзиданд. тавонистам ки ин ҷоро гирам бо дастгирии муаллимони мактабамон ва маркази рушд бо тайёриҳои махсус ҷои ифтихорро гирем. тамошобинони азиз, инак мегузарем ба қисмати иштироки қаҳрамони мо дар олимпиадаҳои байналмилалӣ ва шумо дар олимпиадаи байналмилалӣ аз фани математика дар шаҳри ноҳияи Ҳиндустон ширкат намудед ва аз шаҳри Душанбе 8 нафар шуморо ҳамроҳӣ мекарданд барои иштирок дар ин олимпиада ва мехостем бифаҳмем ки дар он ҷо шумо мақоми чандумро ба даст овардед? олимпиада чӣ гуна сурат гирифт? соли 2018 бо дастгирии маркази рушд мо тавонистем ки ба олимпиадаи байналмилалӣ иштирок карда сазовори ҷои ифтихорӣ гардем. дар шаҳри ноҳияи Ҳиндустон зиёда аз 10 давлати ҷаҳон иштирок карданд ки зиёда аз 150 нафар буданд ва аз фани математика мо ба ҳамроҳии ҳамсафарон мо тавонистем ки ҷойҳои нағзро ишғол намоем. ҷои якум, дуюм, сеюм насиби кӣ гашт? ҷои якуму дуюм аз насиби Тоҷикистон гашт ва сеюм аз Россия. ҷои сеюмро Россия гирифтан, Федератсияи Россия. хуб, ва шумо дар амин олимпиадаи байналмилалӣ вақте ширкат мекардед, яъне рақибони шумо яъне хубтар буданд, омодагиҳои онҳо ҷиддитар буд ё ин ки аз шумо? аз кӣ беҳтару хубтар буд? мешавад ки ман гуфта наметавонам чихе. мо дар он ҷо бо онҳо дӯст шудему, аммо дар бораи дониш сухан накардем. дарсҳои маркази рушди истеъдодҳо аз литсее ки шумо дар он ҷо таҳсил мекунед чӣ фарқе доранд? дар маркази рушд дарсҳои мо озодона мегузаранд, аммо дар он ҷо бо либосҳои озодона метавонем биёем. кадом дарс яъне осонтар аст барои шумо ва кадоме аз дарсҳо душвор аст? фани математика осонтарин бошад ва аз ҳама душвораш адабиёт.
ташаккури зиёд Масрур. Мехостем бифаҳмем, ки шумо барои чӣ маҳз фанни математикаро интихоб намудед? аз хурдсонӣ фанни математикаро дӯст медорам ва ба ман ин фан осон мебошад. Бинандагони гиромӣ, инак як сужаро дар мавриди қаҳрамони барнома омода намудем. Якҷоя тамошо мекунем ва дубора бармегардем, суҳбатро идома хоҳем дод. Бо мо бошед. масрур раҳимов ҳамарӯза кӯшиш менамояд то субҳи барвақт ба литсее ки дар он таҳсил мекунад ҳозир шавад. ва чӣ гунае ки шумо дида истодаед, ҳамроҳи ҳамсинфон вориди синфхона шуд ва чанд наворро аз рафти таълим сабт намудем. воқеан омӯзгорони ин таълимгоҳ кӯшиш менамоянд то дар самти омода намудани онҳо барои олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ муваффақ бошанд. ҳамин аст ки қисмати бештари ин хонандагон аллакай дар чандин сабқатҳо мақомҳои намоёнро соҳиб шуданд. вақте ки психологияи худи кӯдак хонандаро вақте ки омӯхтӣ, муносибат ба хонанда дигар мешавад ва худи муносибати хуби омӯзгорони литсеи президентӣ бо хонандагон ҳастанд, ки дастовардҳо сол аз сол дар ин муассисаи таълимӣ чӣ дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ва чӣ дар сатҳи байналмилалӣ баланд шуда истоданд. ҳар як омӯзгори ин литсей назари худро дар мавриди қаҳрамонимон нек баён намуда, аз ӯ танҳо тавсиф намуданд. раҳимов Масрур яке аз хонандагони ҳушёр, зирак, доно ва пеш аз ҳама мушоҳидакор аст. ҳамин мушоҳидакорию зиракии ӯ аст, ки вай худашро дар байни дигар хонандагон тавонист, ки бо дониши закӣ, бо ақли расояш зинаи боло бардорад ва ифтихори аҳли синф, ифтихори муассиса ва ҳатто ифтихори ҷумҳурӣ ҳам гӯем хато намешавад. шиори қаҳрамони мо ҳаракат намудан ба пеш ин муваффақият аст. ғайр аз омӯхтани фанни математика ба дигар фанҳо низ таваҷҷӯҳ дорад ва кӯшиш менамояд барои посух гуфтани вазифаи хонагӣ ҳамарӯза тайёр бошад. сабаби асли ин кунҷкоб будани хонандаро нишон медиҳад, ки Раҳим Масрур ин хислатро дорад ва ҳар масъалае ки рӯ меорад то нуқтаи охирин онро баҳс мекунад, ки сабаб чӣ шуд, ин хел шуд, барои чӣ ин хел шуд. Хулоса он баҳсу мунозираҳое ки бо омӯзгорони фаннӣ мешавад, то нуқтаи охир баҳс мекунад. яке аз шуғли дӯстдоштаи он ҳангоми вақтҳои бекор ӯ мехоҳад масъалаҳои душвори математикиро яъне кор кунад. ман фахр аз он дорам, ки бо чунин шахс дӯстӣ мекунам. дар пеш қаҳрамони моро озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ интизор аст ва барои иштирок дар онҳо қаҳрамони мо омодагӣ мегирад. баъд аз дарсҳои литсеи мазкур ӯ бештари вақти худро ба хондани китобҳои гуногун сарф намуда, ҳамзамон дар соатҳои муайян ба дарсҳои иловагӣ машғул мешавад. ёдрас мешавем, дар гӯшаи махсуси литсеи мазкур дастовардҳои хонандагон аз иштирокашон дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ҷой дода шудааст ва ҳар нафар меҳмоне ки ба ин боргоҳ меояд, аз ин натиҷаҳо дида намуда ба онҳо аҳсану таҳсин мехонанд. заҳмат ва талошҳои вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва инчунин дар ҷои аввал тасмимҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба соҳаи илму маориф аст, ки хонандагони муассисаи таълимии литсеи президентӣ сол то сол дар мусобиқаҳои олимпӣ, дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ, шаҳрӣ ҷойҳои намоёнро ишғол кардаанд. дар мавриди муносибати ӯ бо ҳамсинфонаш мо гуфтем, аммо гуфтаҳои моро Камолиддин Нуралиев тасдиқ мекунад. бо Масрур тӯли 5 сол аст, ки бо ҳамдигар дӯстӣ мекунем. Раҳимов Масрур яке аз хонандагони аълохони синф ба шумор меравад ва дониши хубу аъло ва ахлоқи намунавӣ дорад. дар корҳои ҷамъиятӣ фаъолона иштирок меварзад. муносибат байни мо чунин аст, хеле ҷолиб аст. бо ҳамдигар хеле бисёр шӯхӣ мекунем, ба ҳама кор яъне фаъолона иштирок меварзем ва ӯ мегӯяд, ки ман аз зуртарам, яъне албатта ки ҳазлу шӯхӣ аст ва ин барои мо хеле хуб аст.
ҳар шахс бо омӯхтан метавонад дар ҷомеа саҳмгузор бошад. пас якҷоя баҳри пешрафту шукуфоии ин ватан камари ҳиммат мебандем ва хондану аз худ карданро сармашқи кори ҳаррӯзаи худ қарор медиҳем. бинандагони азиз, ёдурас мешавем шумо идомаи барномаи ифтихорро аз шабакаи Баҳористон тамошо намуда истодаед ва қаҳрамони барномаи навбатии мо Навраси муваффақ ки дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намуданд, Раҳимов Масрур, шуморо хушомадед мегӯем бори дигар. хуб, чӣ гуна ки мо медонем шумо гирандаи стипендияи раиси шаҳр ҳастед ва мехостем бифаҳмем ки ин ба шумо чӣ гуна муяссар гардид. соли 2017 якум бора стипендияи раиси шаҳр эълон гардид ва дар он ман иштирок варзидам. Дар он зиёда аз 3000 нафар иштирок карданд ки имтиҳон аз 8 фан буд ва ман тавонистам ки бо 48 хол ман соҳиби стипендия гардидам. гирандаи стипендияи президентӣ ва инчунин гирандаи стипендияи раиси шаҳри Душанбе ин ба он хонандагоне мушарраф мегардад ки дорои лаёқатманд, яъне лаёқатҳои махсус ҳастанд ки на танҳо аз як фани математика он бояд ки дониш дошта бошад, балки аз наздики 9-10 фани таълимӣ онҳо имтиҳон месупоранд. баъдан аз гӯем ки гирандаи стипендияи президентӣ ё ин ки стипендияи раиси шаҳри Душанбе мешаванд, ба замми ин он хонандагоне пешниҳод мешаванд ки рафтору кирдору гуфторашон дар худи муассисаи таълимӣ бо пешниҳоди роҳбарияти муассисаи таълимӣ онҳо ҳамчун намунавӣ ҳастанд ки онҳо метавонанд ки дар ин озмунҳои сатҳи шаҳрӣ ва инчунин ҷумҳуриявӣ ширкат намоянд. дар мавриди олимпиадаҳое ки боз шумо ширкат кардед ва мо аз шумо суол накардем, кадом олимпиадаҳо буданд? Фосилавӣ ё ин ки намедонам кадом як олимпиадаи дигар? дар олимпиадаи фосилавӣ иштирок варзидагӣ ва дар он ҷойҳои якум дуюмро ишғол намудам. ба мисоли ин олимпиадаи кенгуру. дар ин олимпиада ҳар сол зиёда аз 7 давлати ҷаҳон иштирок менамояд ва муҳориба байни ин давлатҳо меравад ва ман тавонистам ки соли 2018 ҷои сеюмро ишғол намоям. Масрур Раҳимов дар 10 соли таҳсилаш ба дастовардҳои зиёд ноил шудааст. Ман ҳар як дастоварди худро қадр менамоям, зеро ин диплому ифтихорномаҳо бо заҳматҳои зиёд ба даст омадааст, мегӯяд ӯ. барои ноил шудани онҳо миёни садҳо нафар рақибон қаҳрамони мо бо дониши худ пешсаф шудааст. Масрур Раҳимов дар оянда мехоҳад боз ҳам миёни дигар ҳамсолонаш намуна бошад ва шумораи ин ҷоиза ва дипломҳоро зиёд намояд. мо барои ӯ дар самти интихоб намудааш барор ва барои ба даст овардани ҷоизаҳои дигар ва иштирок дар олимпиадаҳои байналмилалӣ ба ӯ комёбиҳои навро орзумандем.